дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ, наврӯзатон муборак бод. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол имрӯзҳо дар шаҳри намандгони Ӯзбекистон қарор дорад ва дар ин ҷо бозиҳои ҷоми Наврӯз 2022 баргузор мегарданд. Ҳамагӣ дар ин бозиҳо 4 даста ширкат меварзад ки инҳо дастаҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Уганда мебошанд. рӯзи 25 март дастаи мунтахаби Тоҷикистон соати 15 ба вақти душанбе дар мадори ин вохӯриҳо дар Намангон бо дастаи Уганда вохӯрӣ анҷом медиҳад. дастаи Ӯзбекистон бошад бо Қирғизистон ва ғолибони ин гурӯҳҳо дар вохӯрии ниҳоӣ бо ҳам вомехӯранд. он дастаҳое ки ба бохт рӯбарӯ мешаванд барои ҷои сеюм мубориза хоҳанд бурд. биёед бо ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон шинос мешавем. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муриддин Ҳасанов аз дастаи Истиқлол, Далерҷон Баротов аз дастаи Хуҷанд, муҳофизатгарон Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров аз дастаи Персполиси Эрон, Давронҷон Эргашев аз Бунёдкори Ӯзбекистон, Зоир Ҷӯрабоев аз Сурхони Ӯзбекистон, Ахтар Назаров, Искандар Ҷалилов, Алиҷон Кароматуллозода аз дастаи Истиқлол, Фирдавс Чақалов аз дастаи Хуҷанд, Меҳрубон Каримов аз Динамои Душанбе. Ними ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Лакабати Пловдии Булғория, Эҳсони Панҷшанбе, Навбаҳори Намангон, Алишер Ҷалилов, АГМК-и Ӯзбекистон, Муҳаммадҷон Раҳимов, Ислом Зоиров, Шервонӣ Мабадшоев ҳама аз Истиқлол, Кароматулло Саидов аз дастаи Хуҷанд, Алиҷони Айнӣ Регали Тадаст, Фатҳулло Олимзода Динамо Душанбе. ҳамлагарон Шеридин Бобоев, Мақтаарал Қазоқистон, Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров аз Истиқлол ва Ҷаҳонгир Эргашев аз Хуҷанд. нисбат ба бозии охирине ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии Мубин Эргашев бо дастаи мунтахаби Қазоқистон баргузор кард, тағйиротҳо дар тими кишварамон зиёданд. баъди ладбардоштан тақрибан як сол дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов дар бозиҳо ширкат надошт ва имрӯз ба даста ҳамроҳ шудасту ягон бозии расмӣ ба ғайр аз он ки бо Истиқлол дар Туркия бозиҳои дӯстона барпо кард, авроқи ҳунарнамояашро рӯшан намекунанд. Шорух Қирғизбоев ва Далер Азизов аз Регали Тадаст ҷойҳои худро дар даста ба Рустам ва Далерҷон Баротов аз Хуҷанд вогузоштанд. дар хати ҳимоят Табрези Давлатмир, Наимҷон Иброҳимзода аз Хуҷанд ва Ҳусейн Нурматов аз Истаравшан ба интихоби сармураббии нав рост наомаданд. Искандар Ҷалилов ки бо ҷурми ладбардоштан дар мавсими гузашта ҳамагӣ дар 3 бозии дастаи Истиқлол ширкат карда 131 дақиқа дар майдон буд, ба ҳайати мунтахаб аз нав шомил гардид ва Аҳтам Назаров ҳам ба даста баргардонида шуд. дар ин росто дар қатори муҳофизатгарон пайдо шудани Меҳрубон Каримов аз дастаи Динамо бори аввал аст. Фирдавс Чақалов низ аз дастаи Хуҷанд ба сафи тими миллӣ ин навбат даъват гардид. дар хати миёна аз нав ба даста ҳамроҳ шудани бозингари навраси ояндадор Алиҷони Айнӣ ба дилҳо тухми умед мекорад. Фатҳулло Олимзода аз дастаи Динамо ба ҳайат бори аввал даъват мешавад. дар ин баробар нисбат ба бозӣ бо Қазоқистон Нуриддин Давронов ва Амирбек Ҷӯрабоев мавқеи худро аз даст доданд. набудани беҳтарин ним муҳофизатгари Тоҷикистон дар мавсими соли гузашта Фатҳулло Фатҳуллоев ҳам ба чашм мерасад, аммо дар ҳайати даста аз нав Ислом Зоиров ҳам даъват шудааст. дар хати ҳуҷум танҳо Шаҳром Самиев аз бозингарони намоёни кишвар дар ҳайати даста ҳузур надорад. Петр Шкиртел давоми 3 рӯз дар майдонҳои шаҳри Гулистон бо даста тамринҳои худро гузаронид ва ҳоло дастаро пеш аз бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 дар шаҳри Намангони Ӯзбекистон дар бозиҳои ҷоми Наврӯз 2022 хоҳад санҷид. чун бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби Уганда аст, иттилоъ медиҳем ки футболбозони ин даста ҳам ба Намангон расиданд ва ба бозӣ бо Тоҷикистон омода мешаванд. Уганда дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар гурӯҳи И якҷоя бо дастаҳои Малӣ, Руанда ва Кения ҳунарнамоӣ карда бо 2 ғалаба 3 мусовӣ ва 1 бохт дар гурӯҳ соҳиби зинаи дуюм гардид ва ҳаққи ширкатро ба бозиҳои оянда аз даст дод. дар ҳайаташ танҳо дарвозабон Исмоил Ватенга дар Африқои Ҷанубӣ бозӣ мекунаду бозингарони дигар дар чемпионати Уганда ҳунарнамоӣ доранд. рӯзи 25 соати 15 ба вақти душанбе шумо ин бозиро тавассути телевизиони варзиш ва футбол тамошо хоҳед кард.
دوستان گرامی، این چند خبری بود که درباره حضور دسته منتخب تاجیکستان در شهر نمنگام ازبکستان و اشتراک این دسته در بازی‌های جام نوروز 2022. باقی با ما بمانید و هر لحظه از نویگری‌های دسته منتخب با خبر باشید. شب خوش.